Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ма, ана дар ширкати Атоми мавсими тирамоҳӣ фаро расид. Дар ин мавсим вақте ки шумо регистратсия мешавед, соҳиби як галат туфоҳу мешавед ва шумо дар 6 моҳ як бора харид мекунед. Дар 1800 рубл 220 сом монда ва дар оянда агар дар звания биромаде дар як моҳ 6 бор ойлик мегиред. Агар не, мисол просто коргари оддӣ бошед, дар як моҳ 4 бор пул мегиред. Инҷа дар таблицаи пулгирияи духтаро, ин таблицае ки худам пул мегирам, бинед. Ҳар сешанбеҳо ва ҳафтум 22 числа ойлик мегирам ма. Дар карта прямой мегзара шумода, агар мисол картатон пайваст боша. Лекин ман пулома ҷамъ кардастам, худо хоҳад ба наздикӣ мегирам ва шумо шоҳиди ҳамаи ҳамин пешравиҳо мешавед. Касоне ки мехоҳед дар командаи мо кор кунед, рақамо дар рӯи экранай. Беҳтарин ширкати Атоми расходи зиёд надорад, фоидаи беҳад зиёд дорад. барои ҳамин духтаракҳо марҳамат, рақамомо дар рӯи экранай, бинависед, оиди кор мефаҳмад. духтаракҳои хушрӯ, баъди видеои зинангӣ бисёротонда ба фикру маъқул шуда, хандиде, лаҳзаҳои гуворо тӯи бе офиса тамошо карде. ва чӣ гуфтаним духтаракҳо, як кас нависта ки шиноси худам Шабнами Сурайё набуд дар туир. Не, Шабнами Сурайё набуд. Шабнами Сурайё олё қазнаменити набуд. Ҷа манижа дават вазнаменити буд. Шабнами Сурайё уже ки телефон биромада буд ку ба рингтонои Шабнами Сурайё где-то уже солҳои 2004-2005 буд. Ана вақт Шабнам знаменити шида буд. Датои ман набуд духтаракҳо. Раҳмат барои таманниётон дӯстои азиз. Бисёртон нависта ки тӯи кадом сол буд? Соли 2003 буд. Ана духтаро насиб ягон вақти дигар, вале бо видеора монем. Одамо нависиянд ай куҷоира ту тамошо кардӣ? Духтаро ма шуморо гуфтум ки ман недавна видео харида будам. Ай фейсбук дидум, видео ма мефурӯшам. Гуфт нафаҳмам, ай видеоро барои ҳамин тӯй харидам ки тамошо кунам. Хулоса дӯстои азиз, насиб боша бо мемонам тамошо мекунед. Давомша хидматмоли монум ба ягон рӯз видеора роитон мекунам. Дар ватсапотон хидиё тамошо кунед. Ана дӯсто, имрӯз чӣ кор кардем? Имрӯз фақат мо барои харидани сумка барои Маша машғул будем. Ана видеоша мемонам тамошо кунем. Видеои кӯтоҳ мешавад, фақат дар бораи сумка харид. дӯстони азиз, мо офис омадем, бардаки рӯи стола бинем. ҳар як қоғазҳои навистагии ма дӯсто, агар ман амиро бигирам, порядок монум, ман намеёбамшон. Истори кори май, устори кори администраторай. ман мекунам, мемонам, ба рӯзи кориш вай омад, ҳамаша худаш сортировка мекунам, мефаҳмада ай ки чияда қайҷа дафтару пафтара. Дафтарои Атоми, дафтарои тозон, намхай. Хулоса духтаракҳо, ма куҷо омадам? Вай кики сиёмаки наздикай, вай кики дуромадам. ин хеле сумкаҳое ки дар борон мегири ё дар тобистон мегири, хай ҳалчи плашовка сурат мегирам, ака раиса да борӯӣ мекунам. Не, ин намешава, рюкзак намешава, намечитарон намешава, безори ҷонум кард. хай покити ёшам видео кардам. вайда сумкай дар куртаки бошад дозда мегӯяд як духтаракҳо дар заманда бошад. дафтарон будроя, китобон будроя, намечи будроя, хай майли гуфтам покити иёра видео кардам. духтаро иё ҳамаш ай вай кики будан. вай кики да инам қави бир буд, лекин нархош қимат духтаро. ак корвон да арзонтарай, айдин безебакош ай ҳама арзон будан тамом. ям ё 199 сум будан, ам қаба фикрам будан. а сумкаҳое ки более-менее ай 300 сум кам нестанд дӯсто. ина ям маъқул шудагма мулои мак буд ирам сурат чароӣ кардам 299 сум. Не, ин майдаҳай гуфт. ман намедонам ӯ да ягон сумка барои одамо пляж меран амтари дар корай чи. хулоса ҳама сумкаҳое ки худам дар маъқул буд я бори сурат гирифтам, роӣ кардам машада. ирӯз шанбе буд, хонада буд. Не, ина мефурам, и бандаш кашолай, ваеш занҷир зардай, раисара беҳад бо ака требованияш чизи бад. хулоса ай вай кики ма ягон чи наёфтам. иқа тамошо кардам, бо цветои ярки вай да маъқул нестай. баъд рафтам тарафи чи ҳамин дуруни амҷа гелос дуромадам. ияй дилафрӯз буд, дидам, гуфтам скидка шуда. ака гелос да интихоба бине. гелоса интихобаш дӯстои азиз, это корвон. ҳама чизи корвона. ҳамха мегӯ точно чизои корвона нархошан ҳамин корвон хачи совпадать мекуна. ака иҷодам сумкаҳои хушрӯ дидам. исмаш сумкаҳои меҳмонравак ба гуфти ма. ана
хай ё намешавад, просто така гуфтам ёам хусру нигоҳшон кардам. Ман 1 соат ҳамисина нигоҳ кардам. Гуфтам вай интихоб дар инҷа камай, вообще кам. Инам маъқул шуд, ман 500 сомон буд дӯстон. Интихоб камай гуфтам, вақте ки мебинам ӯ пуштиштам будай. Пуштиштам ҷои сумка будай, уҷада более-менее сумкаош хушрӯтар. Ана нархошон хай ҳамихел дӯстои азиз, нархҳо қиммат. Ака иҷа намедонам люксовиян чиян, не ки люксови нестан дӯстои азиз, коробка доранд, но коробка дораш 100 чанд сомак люксови арзон нестайку. Хело мекунам ки дар ҳами тарафҳои райони Саховат Корбон люксови фурӯхта шавад. Намира диден нархаш уқа қиммат нест, 100 чанд сом коробка дора боӣ гуфти одамо. Хулоса иҷа да сумичкаҳои майда буд, ман уже гуфтам не всё таки ман иҷа намеём гуфтам. Ина худам дак маҳбус шуд. Гуфтам оли пули атоми магирам байра мегирам. Хай қа тамошо кардам, гуфтам хай кам буда интихоб да иҷа. Дигар дар иҷа вообще сумкаҳои фурӯшӣ нест. Ина обши инами стенди ҳамисина тамошо кардам замина, нигоҳ мекунам ки дар иқадари дигар дар именно сумкаҳои калони хушрӯе ки мисол мактаб равӣ ҳавайда нормальная. Хай бо как всегда сурат гирифтам, роиш кардам. Ина ё маъқулам шудан, не ин калони бадай дар назараш. Нархоша бинед чӣ хел нағди 189 сомак дӯстои азиз. Ана ини ёам нархҳои иҷа айвайки кида арзонтар. Айвайки қиммат. Хулоса ҳамақа сумкаҳое ки ман дидам, диде зиёдаи 500 сумкае ки ман дидам, зиёдаи 100 сурат ман вайда роӣ кардам. Вайда то дастакаш маъқул нест, то ҷои маҳкам шавад, инаи вай қай гул дора, и грубияй короче. Бо имада маъқул шудам, хеле чизои шилшила пилпила. Уда не, уда маъқул нашид. Хулоса фаромарзам қатъин буд. Гизалаштем гуфтем ки тамом биё худат бихара ки бо 10 бор батра сурат бигирем, видео кунем дар магазин. Хулоса ҳичи нагирифтем ша. Бо омадем поёнда бо сумка буда отдельно. Ана тарафи чида сумки теҷе да поён буда да якум этаж. Сумки теҷерам хай дидем, не ки сумки теҷе сумкаош зур дӯстои азиз, лекин нархош ай 500 сомон боло. бовар мекунед немиёзи видеое ки мешавад нами сумки теҷе якум этажи 30 омада сумкаош ай 500 сом боло. хел мекунем ки сифати ё хубтарай, ак намедонам тридочин ки секрети ёра надона. Нами ҳама сумкаош хушрӯ, ҳамаш нархош қиммат. Ак ман 500 соман намехарам гуфтам, хулоса ҳичи нахаридем. Баъд хона омадем пула додем ша 250 сом, гуфтем рав пага худат бихар, па вкуси худат дар 250 сомон. Бо ҳамин хотири ҳама ҷамъ шуд дӯстои азиз. Видеои имрӯза дар ҳаминҷа тамом мешавад. Хай то видеоҳои оянда.